барои супоридани ҷоиза аз рӯи номинатсияи инноватсия барои муҳити рақамӣ бо имкониятҳои баробар ва бехатар ба саҳна Зарина Усмонзода даъват карда мешавад. ман орзу доштам ки дар дунёи пур аз фазоҳои бехатар ва баробарҳуқуқ умр ба сар барам. ман орзу доштам ки дунёро дигаргун сохта кашф ва ихтироъкорӣ намоям. он вақт ман мутмаин будам ки чизе наметавонад садди роҳи ман шавад. аммо баъзе вақт дар дилам шубҳа пайдо мешуд. замоне буд ки дигарон ба ман ҳамчун як духтарак эътибор намедоданд ва мегуфтанд ки ба ин ё он қодир нестам. замоне буд ки ман ҳаросида комилан рӯҳафтода мешудам. аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда талошҳоямро барои ҳадафам идома додам. ба ҳар як маслиҳат гӯш андохтам ва дар роҳи худ устувор мондам ва муваффақ гардидам. мехоҳам ба ҳар як духтар муроҷиат намоям. аз орзу доштан натарс. азизам, дониста бош ки дар роҳи орзуҳоят ҳеҷ монеае вуҷуд надорад. ту қобил ҳастӣ ва оянда дар дасти туст. дунёи оянда як дунёи рақамии озод мебошад ки дар он набояд хушунат ва нобаробарӣ ҷой дошта бошад. ин ҷаҳон барои ту ва ҳамагон офарида шудааст.